мирзошоҳи акобер сокини деҳаи ҷафри ноҳияи рашт солҳост ки ба парвариши себу дигар анвои дарахтони мевадиҳанда машғул аст ва ҳамакнун ба таъсиси гармхонаҳо шуғл меварзад. гармхонаи мафсуф аз дигар гармхонаҳо бо парвариши анвои мухталифи зироату сабзавот фарқ мекунад. зироатҳои ёбоие ки бобоҳомон солҳои пешин истифода мебурданд аз ҷумлаи пиёзи кӯҳӣ, шибити кӯҳӣ, ӯро мо оварда маданӣ карданем, яъне мақсад ки дар даруни гармхона парвариши баъзе зироатҳое ки ёбоӣ ҳастанд. ба таъкиди ӯ зироату сабзавоте ки имрӯз аҳолӣ парвариш ва истеъмол мекунанд қаблан ҳамчун зироати ёбоӣ маъруф буд ва бо гузашти айём ва афзоиши талаботи иҷтимоии мардум он ба ҳаёти рӯзмарра мутобиқ ва мавриди истеъмол қарор гирифт. пас мо мақсад дорем ки амон пиёзҳои кӯҳиро ҳамроҳи шибит оварда дар гармхона парвариш кунем. илова ба ин навъҳои помидору бодирингу умуман зироатҳои сабзавоти сабз истеъмол мекардагиро дар байни қаторҳо шинода бошем. ин амали ӯ бештар аз тиҷорату беҳнамоии сатҳи зиндагӣ ва таъмини бозори истеъмолии маҳаллӣ қабл аз ҳама таҷриба аст. оё ин манотиқ ба парвариши ин намуди зироату сабзавот созгор аст? оё имкон дорад ки дар минтақаи рашт ҳам парвариши чунин зироатҳоро ба роҳ монем? агар хуб шуд, пас мо тавсия метиҳем ба дигар мардуми минтақа ки бигзор чун истеҳсол кунанд. аксарияти маҳсулотҳои кишоварзӣ махсусан дар фасли зимистон аз қисмати душанбе ё ки водии ҳисору қисмати вахшонзамин масалан ба минтақаи рашт меоранд тоҷиро ва хеле нархи гарон аст. бо ҳадафи таъмини аҳолии водиҳо бо маҳсулоти манотиқи кӯҳистон дар ояндаи наздик, мирзошоҳи акобер боғпарвар ва кишоварзи шинохтаи водӣ ин таҷрибаро роҳандозӣ кардааст. худкифо будани манотиқи кӯҳистони кишвар аз маҳсулоти ғизоиву кишоварзӣ дар фасли зимистон яке аз роҳҳои таъминоти доимии содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар ва мавқеъ пайдо кардани маҳсулоти ватанӣ дар бозори минтақавӣ ва ҷаҳонӣ мебошад. аз ин рӯ месазад ин таҷриба дар минтақаҳои баландкӯҳи кишвар васеъ истифода карда шавад.